салом дӯстон, хеле вақт шуд ки дар бораи футболи тоҷик гап назадем. мусобиқаҳои дохилӣ бо як маром ҷараён мегирифт ва танҳо дар бозиҳои муҳим, махсусан дар рақобат барои ба даст овардани кубок боз ҳамон бемории кӯҳна хуруҷ кард. ноадолатӣ ва сатҳи пасти доварӣ ин дафъам як дастаро аз ҷоиза маҳрум карданд. мо дар бораи бозии финалии ҷоми тоҷикистон андешаҳои худро баён медорем. албатта ба футболи аврупо ҳам мурур мекунем ва хабарҳои дигар низ ба дастамон расидааст ки трансферҳои муҳим мебошад. агар ба ин видео лайк монда бошед, мо бошад сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби 1200 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. финали ҷоми тоҷикистон оид ба футбол гапу чапи зиёдро ба миён овард, чун ҳар вақта дар футболи тоҷик сухани асосӣ ва паёмҳои пур аз даштному аққурат ба сари довар мерасад. дастҳо меҳнат мекунанд, чандин рақибонро аз сари роҳашон дур месӯзанд то ба финал бирасанд, аммо афсӯс ки умеди онҳо дар 2 сония барбод меравад. куктош намояндаи лигаи якуми кишвар мебошад ки зери роҳбарии мутахассиси тоҷик Тоҳир Муъминов имсол тавонист то финали ҷоми тоҷикистонро хат гирад. дар бозии ниҳоӣ интизор мерафт ки Истиқлол бемалол бар бозигарони ноҳияи рӯдаки дастболо мешавад, аммо ин андешаҳо хато буданд. куктош тавонист собит кунад ки беҳуда ва тасодуфан то финал наомад. муҳаммад Гулаев дар оғози рақобат куктошро ба пеш бароварда Истиқлолро маҷбур кард ки ҳамлаҳоро бештар кунанд. то анҷоми нимаи якум бозигарони пойтахт ҳисобро тавассути автоголи Сулаймон Собиров баробар карданд. дар нимаи дуввум Худоидод Узоқов куктошро ба пеш бароварду Ҷаҳонгир Ҷалилов боз ҳисобро баробар намуд. хулас дастаи Истиқлол дар пеналтиҳои баъд аз бозӣ тавонист дастболо шавад ва ҷоми тоҷикистонро боз ба хазинаи дастовардҳои худ ворид кунад. Истиқлол ҷомро гирифт, аммо қаҳрамони асосии бозӣ доварон шуданд. куктош дар рафти бозӣ ба пеш баромада, вале голи задаи бозигарони ноҳияи рӯдакӣ ҳисоб карда нашуд. доварон он ҷо офсайд гирифтанд, аммо ҳама бо як овоз садо баланд карда гуфта истоданд ки офсайд набуд. дар намурҳо дида мешавад ки бозигари голзадагӣ воқеан дар ҳолати нобозӣ набуд. хулоси калон ҳама корро доварон ҷазир карданд ва мутаассифона аксари мухлисон акнун на дар бораи бозии зебо ва арзандаи куктош ҳарф мезананд, балки иштибоҳи доваронро хоҳанд гуфт. то кай ин давом мекунад? бо ин футболи тоҷик куҷо пеш меравад? дидем ки дар лигаи чемпионҳо чӣ гуна дастаи Истиқлол дар гурӯҳи худ зору ҳайрон монд. якум бор ба ҳама омад мекунад, аммо дар идома исбот бояд кард ки арзандаи дифоъ кардани ному нанги футболи тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ ҳастед. бо чунин доварон ва набудани рақобати солим чӣ гуна рушд кардан мумкин аст? бо ин аҳвол ба фикри шумо дастаи тоҷик дар мусобиқаҳои осиёӣ арзанда ҳунарнамоӣ карда метавонанд? андешаи худро нависед ва дар бораи ин бозиҳо ҳам чӣ таассурот доред? ин барои мо бисёр ҷолиб аст. бозиҳои дишаба дар чемпионатҳои аврупоӣ мухлисони сершумори футболро ором нагузоштанд. англияро ҳангомаҳо фаро гирифтанд. брайтон дар майдони худ челсиро шикасти бузург дод. зери роҳбарии Поттер лондониҳо аввалин бор ба мағлубият дучор шуданд. чалоба ва Лофтус-Чик ба дарвозаи худ гол заданд. ҳамчунин нафақахӯрон дарвозабони асосии худ Кепа Арисабалагаро аз даст доданд. ӯ ҷароҳати вазнин бардошт. баъд аз рафтани Грэм Поттер дастаи Брайтон якуним ғалабаи худро соҳиб шуд. пеш аз ин Брайтон бори охир бар Лестер рӯзи 4 сентябр дастболо гашта буд. баъд аз он рӯз дастаи номбурда дар 5 бозӣ 3 бор мағлуб гашта, ду рақобат бо ҳисоби мусовӣ анҷом ёфтанд. ливерпул дар майдони худ аз Лидс шикаст хӯрд. вандае ки то ҳамин дам дар Энфилд шикаст нахӯрда буд, акнун ҳисобро аз сар мегирад. дар 70 бозии дифоъгари нидерландӣ дар майдони хонагии Ливерпул мағлубнашаванда буд. аммо ин рекорд нест. Майкл Эссиен дар вақташ дар Стенфорд Бридж дар 101 бозӣ талхии бохтро начашида буд. Манчестер Сити бо ягона голи Кевин Де Брюйне дар сафар Лестерро шикаст дод. Тоттенхем боз метавонист ба нокомӣ дучор шавад. Бормунд бо шарофати 2 голи мур бо ҳисоби 2-0 пешсаф буд, аммо лондониё ҳамаи давиданҳо ва беҳушданҳои худро дар машқҳои пеш аз мавсимӣ ба хотир оварда дар нимаи дуввум 3 гол заданд. ин ғалаба бо арақи ҷабин ба дастомада бояд шогирдони Кантеро ба пайроҳаи ғалабаҳо баргардонад.
аз бозиҳои дигари даври 14 метавонем ғалабаи бузурги Ньюкаслро бар Астон Вилла бо ҳисоби 4-0 ишора кунем. Гуд ибнинги якум барои Унай Эмери бебарор буд. Мутахассиси испанӣ корро дар шаҳри Бирмингем бо мағлубияти калон оғоз мекунад. Дар Испания ягона рақобате ки боиси таваҷҷӯҳ шуда метавонад бозии Валенсия ва Барселона буд. Бозии берангу нур то дақиқаҳои охир бе гол ҷараён дошт. Рафиня ва Торрес ба дарвозаи холии 7 метра гол зада натавонистанд. Ба наҷоти Барса Роберт Левандовски омад ки дар дақиқаи 94 ягона голи ин бозиро зада каталониҳоро ба ғалаба расонд. дар Италия дастаи Наполи ҳеҷ касро писа накарда истодааст. Кали зирак метавонад лақаби Спалетти шавад. Хетрики Осимхен ва як голи Кварацхелия ғалабаи неаполитанҳоро бар Сассуоло бо ҳисоби 4-0 таъмин карданд. Ювентус бо азобу машаққат ба дарвозаи Лече як гол заду дастболо шуд. Интер ҳам ақиб намонда Самдорияро бо натиҷаи 3-0 шикаст дод. Бавария натиҷаҳояшро дар Бундеслига ҳам беҳтар мекунад. Мюнхениҳо Майнцро бо натиҷаи 6-2 шикаст доданд. Мане боз гол зад. Дар бозии дастаҳои Айнтрахт ва Боруссия Дормунд сатҳи доварӣ аз финали ҷоми Тоҷикистон ҳам бадтар буд. Новобаста аз ин ғалабаи дормундиёро ҳеҷ кас нораво шумурда наметавонад. Голҳои Бранд ва Беллингем Боруссияро ғолиби ин бозӣ карданд. Дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. Онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описание буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Лука Модрич метавонад ба шаҳри Лондон баргардад. Аслан чунин бозгаштҳо ба шаҳрҳои бузург барои футболбозони солхӯрда маънои онро дорад ки онҳо дар дастаҳои сатҳашон миёна ва ё паст бозӣ хоҳанд кард. Барои мисол Диего Коста ва ё Виллиан ки қаблан дар дастаҳои калон буданд, аммо баъдан ба клубҳои нисбатан заифтар баргаштанд. Аммо Лука Модрич ба дастаи топ ба Тоттенхем бармегардад. Нимҳиматгари хорватӣ аз соли 2008 то 2012 шарафи ин тимро ҳимоя мекард ва маҳз аз сафи шпорҳо ба шаҳри Мадрид рафта буд. Инҷо гапи асосӣ сари он меравад ки Модрич қарордоди худро бо Реал Мадрид тамдид мекунад ё ин ки не. Аз ҷониби Модрич ҳамаи чиз аён аст. Ӯ ҳаматарафа розӣ аст ки карьераи худро дар сафи мадридиё идома дода дар ин тим ба корномаи бузургаш нуқта гузорад. Ва аммо набояд фаромӯш кунем ки қадами асосиро инҷо бояд Реал монад. Агар дастаи шаҳри Мадрид шартномаи нав ба Лука пешниҳод кунад, маълум аст ки ӯ ба ягон ҷо намеравад. Рафтану нарафтани Модрич аз сатҳи бозии ӯ вобаста хоҳад буд. Маълум аст ки нимҳиматгари хорватӣ дар чунин минбари баланд барои 10 солаҳо бозӣ карда наметавонад. Аз ин лиёз робарияти Реал Мадрид метавонад дар андешаи ба фурӯш баровардани Модрич бошанд ва ё агар ӯ рафтан нахоҳад, шартномаи нав бо ӯ имзо намешавад ва Лука ба ҳайси агенти озод аз Мадрид равад. Яъне ё ӯ роҳи Искоро тай мекунад ва ё варианти Каземиро барои ӯ беҳтар шавад. Каземиро ҳам дар сатҳи баланд бозӣ мекард, аммо дар Реал эҳсос карданд ки метавон акнун бо пули нағз ӯро фурӯшанд, чун сатҳи баланди бозиаш бо назардошти сину сол паст шудан мегирад. Лаутаро Мартинес метавонад дастаи худро иваз кунад. Айни ҳол чандин дастаи бузург барои харидории ҳамлагари аргентинӣ танга ҷамъ карда истоданд. Гап сари клубҳои беҳтарин аз топ 5 чемпионати аврупоӣ меравад. Аз ҳама фаъолтарин дастҳо дар ин масъала клубҳои кишвари Англия бошанд. Челси, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл ва Тоттенхем дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ба шикори ҳамлагари нерадзуриё мераванд. Аз ҳама бартарияти калон айни ҳол дастаи Челси дорад. Гап сари он меравад ки ҳамлагари лондониҳо Ромелу Лукаку дар Интер дар аренда қарор дорад. Челси ният кардааст ки барои ҷалб кардани Мартинес шартномаи Лукакуро истифода баранд. ин чӣ гуна имконпазир аст? Хеле осон. Англисон Лукакуро ба пуррагӣ ба Интер диянду Лаутаро Мартинезро аз онҳо бигиранд. Миланиё таваҷҷӯҳи дастаҳои англисиро дида нархи калонро дар бозор ба ҳамлагари аргентинӣ часпонданд. Ӯ камтар аз 100 миллион евро фурӯхта намешавад. Худи Мартинез аз дастаи Интер ягон гила надорад ва зид нест ки корномаашро дар ин тим идома диҳад. Лек дар баробари ин ҳамлагари аргентинӣ муқобили рафтан ҳам нест. Ӯ мехоҳад оҳиста-оҳиста ба чемпионатҳои дигар ҳам таваҷҷӯҳ намояд ва рақобатпазирии худро собит кунад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.